идомаи хониши сафари панҷум. Алқисса Ҳотам бо ҳамроҳии ҷом бар болои кӯҳ рафта рафта ба ҷое расида дид, ки ғоре амиқи пурҳайбат ва дар даруни он ғор даромада раҳсипор шуд. Ба ҷое расида дид, ки майдони васеи сабзу хуррам, миқдори 3 гази он холӣ аз сабза буд. дар ҳол ҷом аз Ҳотам ҷудо шуда дар он ҷои холӣ рафта ғалтида ва дасту по задан гирифт. баъд аз соате чашм пӯшида ҷом ба ҷонофарин супурд. Ҳотам он ҳолро дида дар гирья шуд. ногоҳ ҳамон ҷой шақ шуда ҷомро фурӯ кашида боз фароҳам омад. баъд аз соате бар болои мадфани ҷом сабзаву гиёҳ рӯиданд. ҳотам донист, ки марги мардумони ин шаҳр ба ин тариқа будааст ва ин кӯҳро нидо аз ин ваҷҳ буда ва бо худ гуфт: ҳақиқат ва боиси нидои инро донистам, бояд ки ба тарафи шаҳр ирода намоям. аз он ҷо бозгашта тамомии он майдонро мегашт, аммо асаре ва нишоне аз он кӯҳ намеёфт. ба ҳар ҷониб давида мерафт ва мегуфт: дар ҳоли аҷибе афтодаам, ки роҳи рафтан намеёбам. муддати 7 шабонарӯз гуруснаву ташна роҳ гашта даст аз ҷон шуста буд. дар ин ҳин дарёи азимеро дида ба канори он бирасид ва фикр кард, ки аз ин дарё чӣ гуна бигзарам. билохир дид, ки дар даруни дарё киштие ба ҷониби ӯ меояд. наздик расида дид, ки он киштӣ холист. дар ҳол бар он киштӣ савор шуда раҳсипор гардид ва ба атрофу ҷавониби он киштӣ назар карда дид, ки 2 нону кабоби моҳӣ низ истодааст. дар дил гуфт: ин нону кабобро маллоҳ аз барои худаш пухта бошад ва киштӣ аз дасти ӯ раҳо шуда ба ин тараф омадааст. ин нону кабобро набояд хӯрд, ки ҳаққи бегона аст. ногоҳ боде бархоста киштиро чун тири паррон мебурд. баъд аз 3 шабонарӯз ба як канора баромад. дид, ки аҷоибу ғароиби билониҳоя ва дар дил мегуфт: роҳи шаҳрро аз куҷо ёбам? ҳақиқати кори он ҷавонро ба мардумони шаҳр мегуфтам, хуб мешуд. боз 7 шабонарӯз роҳ гашта дар зери кӯҳе расида дид, ки сангҳои он кӯҳ ба монанди нуқраи хом ба ҷониби он кӯҳ қадам ниҳода равона шуд. пештар рафта дид, ки аз зери ҳар кадом сангҳои он кӯҳ хун ба мисли ҷӯи об ҷорӣ шуда меравад. аз дидани ин ҳол мутааҷҷиб шуда гуфт: ҳақиқати ин сунъро аз кӣ пурсам? билохир аз зери он кӯҳ боло рафта дид, ки ҳамаи хоки он кӯҳ ба манзалаи хун сурх буда миқдори 2 фарсанг роҳ гашта аз дами рӯяш дарёи азиме пур аз хуни ҷӯшон. аз ғӯриши он кӯҳу дашту биёбон ҳамчун кураи симоб дар ларза даромада буд. ҳотам мутаҳҳир шуда мегуфт: аз ин дарё чӣ гуна бигзарам? ин гуфта ба тарафи ибтидои он дарё равона шуд. муддати 1 моҳ роҳ рафта ба ҷое расида дид, ки ҳеҷ паррандае пар намезанад ва дар дил мегуфт: эй ҳотам, 1 моҳ меҳнат кашида пой аз рафтор мондӣ. агар 10 соли дигар роҳ равӣ, ғайр аз дарёи пурхун ҳеҷ чизе дар назари ту нахоҳад даромад. дар ин андеша буд, ки ногоҳ бар рӯи дарё чизе намудор шуд. наздик расида дид, ки он чиз киштӣ будааст. дар ҳол бар он киштӣ савор шуда муддати 7 шабонарӯз дар даруни он дарё роҳ рафт. рӯзи 8-ум ба ҷое расида дид, ки аҷоиботе менамояд. чун аз он ҷо гузашта муддати 7 шабонарӯзи дигар роҳ рафта ташнагӣ ғолиб омада аз дур ба назараш чизе намуд. расида чашм андохт, ки дарёи азимест. аз ташнагӣ хост, ки қадре об аз он дарё бинӯшад.
даст андохта дид ки ҳамаи оби он дарё нуқра будааст ва дастҳои ӯ нуқрагин шуданд. дар дил мегуфт: аҷаб дарёе будааст, агар дар ин дарё ғута занам, тамомии бадани ман нуқра хоҳад шуд. ва бо ин ҳама андеша сар ба зону ниҳода фикр мекард. баъд аз дере киштие наздики Ҳотам расид ва дар он киштӣ даромада равона шуд. баъд аз 4 рӯз дар зери кӯҳе расида дид ки сангрезаҳо сабзу сурху сафед ҳастанд. беҳтар назар карда ки ҳамаи онҳо ҷавоҳирот буданд. порчае аз он ҷавоҳирот бардошта раҳсипор шуд. баъд аз чанд муддат бар сари чашмае расида дасти худро ба оби он чашма шуста буд ки гӯшту пӯсти дастҳояш ба сурати аслӣ омада, аммо нохунҳои ӯ ба сурати нуқра монданд ва бар сари он чашма қарор гирифт. чун шаб бар сари даст даромад, дид ки ду касе аз даруни он чашма пайдо шуда, сари эшон ба монанди сари одамӣ ва пойҳои эшон ба монанди пои фил ва нохунҳои онҳо ба монанди нохуни шер буданд. Ҳотам тарсида аз ҷои худ бархост ва гуфт: инҳо аҷаб балоеянд, ва ба ҷониби онҳо тире биандохт. он ҳарду тири Ҳотамро аз даст гирифта гуфтанд: эй Ҳотам, аз тарси ҷони худ тир маандозӣ. моён ҳам аз ҷумлаи махлуқоти ин оламем ва қасд бо ту надорем. хотири худро ҷамъ дор. Ҳотам ин суханро шунида, тиру камонро аз дасти худ биандохт ва сари худро фурӯ карда гуфт: шуморо бар ман чӣ кор аст? ҳарду наздики Ҳотам омада гуфтанд: эй Ҳотам, туро набояд тамаъ бар чизи дунё намудан. ангуштнамои олам хоҳӣ шуд ва номи неки ту то ба қиёмат қоим ба эҳсон хоҳад монд. ва агар ба зару ҷавоҳир назар созӣ, номи некат дар олам нахоҳӣ баровард. Ҳотам гуфт: ман бар ҷавоҳири кадоме кас тамаъ кардаам? онҳо гуфтанд: эй Ҳотам, ҷавоҳире ки аз фалон кӯҳ овардӣ, магар аз они туст? Ҳотам гуфт: дар замин афтода буд, аз ҳеҷ кас нахоҳад буд. онҳо гуфтанд: эй Ҳотам, рост мегӯӣ, аммо он ҷавоҳирот ба номи фирқаи дигаре халқ шуданд. Ҳотам гуфт: кадом фирқа аз одамӣ шарафтар аст? онҳо гуфтанд: эй Ҳотам, ин ҳама ҷавоҳирот аз париён аст ки эшон бардошта мебаранд ва ба кори худҳо сарф менамоянд. Ҳотам гуфт: магар лоиқи ин ҷавоҳирот одамӣ набудааст? онҳо гуфтанд: одамиёнро сарват дар кӯҳу рег ниҳон аст, аз ақл ба даст меоранд. Ҳотам гуфт: чанд ҷавоҳир ҷиҳати намуна барои азизон бардошта будам. онҳо гуфтанд: эй Ҳотам, агар дар мулки худ қасди саломат рафтан дорӣ, ин ҳама ҷавоҳирҳоро биандоз, мабодо ки бар ту нуқсоне бирасад. Ҳотам ноилоҷ шуда он ҷавоҳирҳоро биандохт ва гуфт: эй азизон, бар ман ҷабру ситам намудед. ман ин ҳама сангпораҳоро бо чандин машаққат аз роҳи дур бардошта оварда будам ва аз мулки касе надузида будам. боз гуфтанд: агар музд мехоҳӣ, ба ту музд диҳем. Ҳотам хомӯш монд. алғараз андак ҷавоҳир ба Ҳотам дода гуфтанд: инро бурда ба қавми худ бинамо. аз ин кирдори эшон Ҳотам шод шуда гуфт: эй азизон, ба ман роҳ бинамоед ки ба ватани худ бирасам. онҳо гуфтанд: эй Ҳотам, ба кори хайр дар ин ҷоҳо омада будӣ ва ило ҳеҷ касе дар ин маконҳо омада ҷон ба саломат нахоҳад бурд ва умри ту дароз аст. аз ин ҷо саломат хоҳӣ рафт ва дар ин дунё корҳои нек карда то ба қиёми қиёмат номи ту хоҳад монд ва туро ҳамаи аҳли олам хоҳанд ёд кард. аммо роҳ ҳамин аст ва дар пеш дарёи оташе аст. аз ин дарё ки гузаштӣ, ба ватани худ хоҳӣ расид. ин гуфта
дар ҳамон чашма пинҳон шуданд. ҳотам шабро дар ҳамон ҷо гузаронид ва ҳангоми субҳ роҳ тай карда ба ҷое расида дид, ки ҳама ҷоро об гирифтааст. аз он об гузашта ба ҷое расида дид, ки наҳри азимест. бар лаби он наҳр дури ятиме баробари байзаи мурғ ва зиёи он чашмро хира мегардонд ва дар хазинаи ҳеҷ подшоҳе нахоҳад буд. бар лаби он наҳр бинишаст. оби он наҳр аз асал ширинтар ва аз мушк хушбутар ва аз шир сафедтар буд. ҳотам дар дили худ мегуфт: агар ин об дар шаҳр бошад, қатрае аз ин ба кас нахоҳад расид. ва аз он наҳр гузашта равона шуд. чанд рӯз роҳ рафта ба зери кӯҳе расида дид, ки ҳамаи он кӯҳ аз тиллои аҳмар аст. бар болои он кӯҳ баромада дид, ки дарахте аз тилло. аз он ҷо гузашта муддати 4 шабонарӯз роҳ рафта ба ҷое расида васеҳ. пештар рафта дид, ки қасре аз тиллои аҳмар ва дарвозаи онро кушода дид боғи фирдавсмонанде, чандин алвон мева ва дарахтони сабзу булбулони хушилҳон дар шохҳои он дарахтон машғули хониш буданд. аз ин ҷо гузашта пештар рафта дид, ки ҳавзи хуше 4 ҳадди ӯро аз ҷавоҳиру марворид оростаанд. бар лаби он ҳавз бинишаст. дар ин асно париён омада диданд, ки одамизоде бар лаби ҳавз нишастааст. ҳотам париёнро дида мутаҳҳир шуд ва гуфт: эй раъноён, шумоён чӣ касонед ва ин макон аз они кист? париён гуфтанд: ин макон аз они маликаи нушлаб аст. малика аз ақиб хоҳад омад. дар ин гуфтугӯ буданд, садои болзании кабутарон ба гӯши ҳотам расид. дар замон маликаи нушлаб бо 500 парӣ аз сӯи осмон фуруд омада ба ҷои худ қарор гирифт. ҳотам рӯи маликаро дида беҳуш афтод. малика бар болои сари ҳотам омада гуфт: эй мулозимон, шишае аз атру гулоб биёред. дарҳол оварданд. чанд мисқол атру гулоб бар рӯи ҳотам пошида ӯро ба ҳуш оварданд. малика дасти ҳотамро гирифта ба ҷониби тахти худ равона шуд. худ бар болои тахт биншасту ҳотамро бар болои курсии зарин бинишонд. ҳотам пурсид: эй маликаи олам, ин мақом тааллуқ ба кӣ дорад ва ин кӯҳро чӣ ном аст? эй одамӣ, ин кӯҳро кӯҳи зарин мегӯянд ва ин макон ба подшоҳ Шаҳбол тааллуқ дорад ва ман яке аз хизматгорони ӯям. малика ҳотамро 4 шабонарӯз нигоҳ дошту баъд аз 4 рӯз рухсат намуд, ки эй одамӣ, бирав, истодани ту дар ин ҷо хуб нест. ҳотам аз онҳо гузашта равона шуд. муддати 16 шабонарӯз бар болои он кӯҳ роҳ мерафт. баъд ба канори дарёи зарине расид. дид, ки тамомии сангҳову регҳои дарё ҳама аз тилло ва оби он дарё чун тиллои гудохта мавҷзанон мерафт ва ғуруши он бар фалак печида буд. ҳотам бар лаби он дарё нишаст ва фикр карда мегуфт: аз ин дарё чӣ гуна бигзарам? ногоҳ киштие аз болурӯяи он дарё ба канори он бирасид. ҳотам ба он киштӣ савор шуда муддати 40 шабу рӯз дар даруни он дарё роҳ мерафт. ба каноре расид ва аз дарё берун шуда муддати 7 шабонарӯзи дигар бар лаби он дарё роҳ гашта ба регистоне расида дид, ки чунон гарму сӯзон, ки гӯё дар тахти он оташ карда ба болои он истода бошанд. чанд қадам роҳ рафта аз ғояти гармӣ беҳуш шуда бар замин афтод. қудрати он надошт, ки муҳраро дар даҳани худ бигирад. дар ҳамин вақт ҳамон ду касе, ки ҷавоҳирҳоро аз ҳотам гирифта буданд, расида омаданд ва чанд қатра об
дар гулӯи ҳотам чаконида ба ҳуш оварданд. ҳотам чашм кушода дид, ки ҳамон ду нафар бар сари ӯ истодаанд. ҳотам гуфт: дар ҳамин вақти фурӯмондагӣ мададгори ман шудед. акнун гӯед, ки ба кадом роҳ равам? эшон гуфтанд: роҳ ҳамин аст. аз ин пештар дарёи оташ аст ва гармии ин ҳудуд аз асароти он дарёст. агар аз ин дарёи оташ саломат бигзарӣ, ба ватани худ хоҳӣ расид ва ило роҳ намудан кори моён нест. ин гуфта муҳрае ба дасти ҳотам доданд ва гуфтанд: эй ҳотам, ин муҳраро дар даҳони худ бигир. гармии дарёи оташ ба ту таъсир нахоҳад кард. чун аз дарё бигзарӣ, муҳраро бар замин монда равӣ, ки туро зиён мерасад. ҳамаи шабро дар он ҷо гузарониданд. алаҳсабоҳ муҳраро дар даҳони худ андохта роҳ мерафт. баъд аз 3 рӯз ба дарёи оташ расида дид, ки мавҷу шӯълаи оташи он дарё бар осмон печидааст. ҳотамро ҳуш аз сар парида гуфт: паноҳе нест, чӣ бояд кард? дар ин ҳин киштие наздики ҳотам расид. дар он киштӣ савор шуда роҳ мепаймуд. мавҷҳои оташро дида ваҳме дар дилаш афтод. дар он киштӣ дароз кашида чашмҳои худро намекушод. баъд аз 21 рӯз киштӣ дар миёнаи дарё чун санги осиё истода дар гардиш даромад. ҳотамро яқин гардид, ки ғарқ хоҳад шуд. дар он ҳин киштӣ дар даруни он дарё фурӯ рафт. ҳотам дил аз зиндагонии худ канда, муддати 4 рӯз дар дарёи оташ ба он киштӣ мерафт. баъд аз 4 рӯз ба замин расида чашм бикушод. дид, ки не киштиву не дарё ва не оташ. дарҳол муҳраро аз даҳони худ андохта равон шуд. қариб 4 фарсанг роҳ рафта дид, ки ба сарҳади Яман расидааст. пештар рафта дид, ки деҳқоне зироати худро об медиҳад. пурсид: эй деҳқон, ин кадом навоҳӣ ва ин деҳаро чӣ ном аст? деҳқон ба тарафи ҳотам нигоҳ карда ҳайрон шуд. ҳотам гуфт: магар гӯши ту кар аст, ки суханро ҷавоб намедиҳӣ? деҳқон гуфт: ба суханони ту ҳайрону парешонам ва туро ба шаҳзодаи худ монанд кардаам. боз гуфт: ин навоҳӣ ҳадди Яман аст ва ин деҳа Сарҳин ном дорад ва моён 7 пушт раъияти подшоҳи ҳамин мулкем, ки номи неки ӯ Ҳотам бини Тай аст. қариб 9 сол аст, ки тарки подшоҳӣ карда ба кори хайр рафтааст. дар ин муддати 9 сол як бор хабари худро ба маликаи Заринпӯш расонидаасту халос. алҳол падару модари ӯ, хусусан маликаи Заринпӯш, дар ғами ӯ мубтало аст. ҳотам гуфт: эй деҳқон, чизе хӯрданӣ дорӣ, ки биёрӣ? бисёр гуруснаам. деҳқон дарҳол таоме оварда дар пеши ҳотам гузошт. ҳотам он таомро тановул карда гуфт: худоро шукр, ба ватани худ расидам. он деҳқон дар зери қадами ҳотам афтода гуфт: эй шаҳзода, чаро худро аз ман пӯшида медорӣ? ҳотам гуфт: эй деҳқон, маро нек шинохтӣ, лекин аҳд карда будам, ки то рафта рӯи падару модарро набинам, аҳволи худро ба касе изҳор нанамоям. деҳқон гуфт: эй шоҳ, 2-3 рӯзе дар ин ҷо осуда шав ва маро шод гардон, то падарат шунида ба ман таърруз нанамояд, ки хизмати шаҳзодаро ба ҷо наовардам. ҳотам гуфт: дар ин ҷо истодан аз маслиҳат нест. онҳо хабар ёфта хоҳанд омад. худ рафта падару модари маро хабар расонӣ, ки ҳотам бандагӣ намуда ба ҷониби Ҳуснобод сиҳат ва саломат гузашта рафт. дарҳол деҳқон ба хонаи худ даромада, нонҳои равғанӣ бароварда дар назди ҳотам гузошт ва узри тақсирот менамуд, ки ман хизмати бандагӣ ба ҷо наовардаам. ҳотам гуфт: эй деҳқон,
ман аз ту розӣ ҳастам. алғараз бо деҳқон видо намуда роҳи ҳуснободро пеш гирифта раҳсипор шуд. баъд аз 1 моҳ ба канори ҳуснобод расид. мулозимони малика ҳотамро ба чандин таъзим ба дари боргоҳ бурданд. малика фармуд ки курсии зарин оварда дар зери қадами ҳотам ниҳоданд. дарҳол аз паси парда пурсид: эй ҳотам, хуш омадӣ, акнун маро аз асрори кӯҳи нидо огоҳ гардон. ҳотам тамоми саргузашти худро бо воқеоти кӯҳи нидо дар назди малика як баён намуд. малика гуфт: эй ҷавон, таҳсину офарин бод бар ҷуръату ҳиммати ту. ҳар чӣ гуфтӣ рост аст ки шунидани ман чунину чунон буд. ҳотам гуфт: офарин бод бар ту ва бар омӯзгоре ки инчунин чизҳои ғариб ба ту омӯхта будааст. малика гуфт: эй ҳотам, ҳеҷ нишонае аз кӯҳи нидо овардӣ? ҳотам аввал нохуни дасти худро бинамуд, дуввум он ҷавоҳироте ки аз кӯҳ гирифта буд дар назди малика гузошт. малика ин ҳама корҳои ҳотам таҳсину офарин мекард. дар ин ҳин мулозимони малика хони зарини пур аз таом латиф оварда дар назди ҳотам гузоштанд. ҳотам гуфт: ин таомро бурда дар корвонсаро бо шаҳзода танаввул хоҳам намуд. ин гуфта аз боргоҳи малика баромад ва ба шаҳзода Мунир мулоқот варзид. хизматгорони малика чандин нав таом оварда дар назди ҳотам ва шаҳзода гузоштанд. ҳар дуи онҳо ба хӯрдани таом муқайд шуданд. баъд аз фароғи таом ҳотам тамомии саргузашти худро дар назди шаҳзода як баён намуд. шаҳзода ба ин ҳама корҳои ҳотам офарин хонда сари худро дар зери қадами ҳотам гузошт. ҳотам сари шаҳзодаро бардошта дар канор гирифт ва гуфт: эй шаҳзода, ману ту ҷони худро дар ин роҳи хайр бохтаам. алғараз 3 рӯз дар ин ҷо ором гирифта баъд ба хизмати малика рафт. мулозимони малика хабар расонида гуфтанд: эй малика, ҳотам ба хизмат ҳозир шуд. малика дар паси парда нишаста ва ҳотамро бар болои курсии зарин шинонида гуфтанд: эй ҳотам, туро матлаб чист? ҳотам гуфт: эй малика, акнун саволи шашумро бифармо, то ман ба талаби ҷавоби он биравам. малика гуфт: эй ҳотам, акнун хабари ҳамоми бодгард биёрӣ. шунидаам ки ҳамоме мегардад ва мардумон дар он ҳамом чӣ гуна ғусл мекунанд ва сохти он ҳамом ба кадом равиш аст ва бунёди ӯ ба кадом нав аст. ҳотам гуфт: эй малика, ҳеҷ медонӣ ки он ба кадом тараф аст? малика гуфт: шунидаам ки байни ғарб ва ҷануб аст, аммо намедонам ки ба кадом роҳ мерафта бошанд. ҳотам аз хизмати малика баромада дар назди шаҳзода омад. шаҳзодаро видо намуда рӯ ба биёбон раҳсипор шуд.